як савол бошум. Якум бораи мерам Москва. Ҳамин чизе ки барои муҳоҷирон, барои шаҳрвандони хориҷӣ, вақте ки ҳамаи ҳуҷҷатҳои шумо 100% бошад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем. Баъдан комментарияҳоро мехонем. Дар видео лайк монда бо диққат то охирша тамошо кунед. Вазорат дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуфт? Оиди бемориҳо. Вазорати тандурустӣ мегӯяд ба хабарҳое ки аз номи ин ниҳод дар шабакаҳо ва сомонаҳои иҷтимоӣ паҳн гардидааст, бовар накунед. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон вирус таъсис наёфтааст. Дар ин бора Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ бо нашри як муроҷиатнома ба мардум хабар додааст. Вазорати тандурустӣ гуфт: зимнан ин ниҳод аз кулли шаҳрвандон хост бо хабару овозаҳо бовар накунанд, зеро дар Тоҷикистон ягон навъи вирус мавҷуд нест. Бисёри нафарҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ оиди ана ҳамин бемориҳои нав суҳбат карда истоданд ва дар ин бора тасдиқ карда офитсиална Вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон як хабарнома барои ҳамаи шаҳрвандои тоҷик карда гуфт ки ба ҳар хел овозаҳо бовар накунанд ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон ягон намуд бемории нав ба қайд гирифта шудагӣ нестад. Алоқамандие ба вазорат надорад ин хабарҳо. Он аз номи саҳифаҳои сохта ё ибораи дигар, яъне ки фейк нашру паҳн карда шудааст, омадааст дар хабарномаи Вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон. Тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, ин буд як информатсияи муҳим ва мо хостем ки ба маълумоти шумо расонем. Камтар комментарияҳоро мехонем ва ягон нафари шумо документ надошта бошен, бихоҳем ки границаи Қазоқистон сафар кунед, одамои дилпур ва боваринок номерошон мебурояд, дар тамос буроен қатишон, худо хоҳад кортона буд мекунад. Як нафар нависонда: ассалому алайкум ака. Як савол бошум. Якум бораи мерам Москва. Дар аэропорт чӣ савол медода бошам? Ҳар каса ҳар гуна савол мекунад, вобаста аз ҳамун одамое ки ба шумо савол пешниҳод мекунанд. Мисол, мақсади рафтанатона мепурсанд, пеши кӣ мерен, дар куҷо кор мекунед, агар ки коркунӣ рафтанӣ бошед. Ҳамин гуна саволҳо пешкаш карда мешавад. Умронов нависонда: мебарои гапи росту дурӯға мезанӣ, барои як лайк изо намекашӣ. Барои як кори мардакӣ бикун, то кай ба гапҳои росту дурӯғ зиндагӣ пеш мебарӣ. Коре ки ман мекунам дар ҳаминҷо мумкин баъзеите дар як суткаву корора накунед, ун меҳнатҳоро накунед, меҳнати ҳалолу заҳмат. Ва як гапи дигар ки барои лайк мегӯй, барои просмотр мегӯй, ин чизое ки просмотран, лайкан мада як сум, як дирам наметиҳад. Ва ҳамин хотир аввал камтар худат фикр кун, баъд комментария бинависон, ё ки маъқул нест сайт тамошо накун. Ман яки сайти зиндагима пеш набурдистам ҳаволаш. Манам агар ты худат ба номус бошӣ, меҳнат кардаиста бошӣ, манам ки меҳнат мекунам ва зиндагим худованд хоста боша пеш рафтан мегирад. Як нафари дигар нависондаи: салом акаи Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ меган сар шудесай. Ҳамин гап ростае? Меган номнавис кардесям. Ба меган бигирем, агар ба ин рӯзо мардум бисёр гапҳо меган. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз 1 апрел сар мешавад. Сафаров Маҳмадшариф нависонда: акаи Сорбон, ҳамин номи ма дар рӯйхат ҳастай. Ба моҳи марта ба Москва бирем мешавад. ҳозир қариб 4 моҳ мешавад Тоҷикистон даем. Вақте ки мешавад рафтен идоҳ шумо, ҳамин чизе ки барои муҳоҷирон, барои шаҳрвандони хориҷӣ зарур мебошад, ҳуҷҷатҳоро 100% кунед. Шумо дар ягон кас кор надорад ва номи шумо дар ягон хел чорни спискарам намебурояд. Садридӣ нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. Ман аз Москва 2018 омадам, то ҳол нарафтам. Паспортома дар Тоҷикистон гум кардам. Суроғаи паспортум буд. 2 сол фамилия Эшанов буд. Ҳозир Эшонзода шудам. Дар аэропорт ғам наметиҳанд? Пешакӣ раҳмат. Не, ғам наметиҳанд. Яъне ки фамилияҳои зодара дар назар дошта бошӣ, ягон мушкилӣ барои рафтан намешавад. Раҷабалиев нависонда: салом ака. Занам қатъи духтарчаам гражданини РФ. ЗАГС надорум. Ман метавонам аз ҳисоби духтарам ВНЖ спорам. Пешакӣ раҳмат ака. Вид на жительство агар ки бисупоред, барои паспорт гирифтан дар назар дошта бошед, паспорти российский ба основанияи фарзанд, дар ҳамон ҳолате гирифта метавонед ки фарзандтон худаш соҳиби паспорт мешавад. Яъне кӯдаки майда вақти калон мешавад, паспорт мегирад российский,
ана ҳамун вақта метавонад ки фарзанд основания шавад ва шуморо паспорти российский бигирем. Суҳайли нависондай: ака ассалому алайкум, созен хубен, я мошид омаданма, метавонам бо бирам, мара ҳамаи документҳоям 100% буд. вақте ки ҳамаи ҳуҷҷатҳои шумо 100% бошад, имконияти вориди Россия шидантон бисёртар ҳаст. бародари азиз, метавонед рафта. як нафари дигар нависондай: ҳакаи Сорумон, номи ман Юнус, ман 22 ноябри соли 2024 аз Москва баргаштам. ман бедокумент будам. соли 2025 ба Москва рафтан метавонам. бедокумент бошен, агар бале, мисол вақте ки аз Россия баровухтагиам барои чорни списка, шумо метавонед бароин ва боз аборат набудумед. агар ном дар чорни списка набошад ва вақте аз таможни гузаштан ҳичи рангуфтагӣ набошад, мақсади гапи мо барои запрет кардан ягон асос будагӣ набошад, метавонед рафта. Мирзоев нависондай: ассалому алайкум, меги границара наравен намешавад, бо номерои границара реклама мекунӣ ака. ман дар куҷо гуфтам граница нарен, як факт дарел биё. як нафари дигар нависондай: ака ман метавонам граница биём, бирам биём патент кардан метавонам. вақте ки ҳозир шумо граница гузаштанӣ мешавед, мо доим дар видеоҳомон мегӯем ки вақте гузаштан ба одамое ки боваршон мекунед, ҳамун таксиое ки ҳастанд, ба ҳамун нафаро буред. чунки баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки ронандаҳо аз уҳдаи гузарондани граница намебуранд ва баъзе аз ронандаҳое ҳастанд ки аз уҳдаи граница гузарондан 100% мебуранд. ҳамихеле одамои боваринок ки дошта бошем, мисол ба хотона қатъиян бо дар тамос бошем ва гарантиятон ки битиҳанд баъд сафар кунен, граница перескат кунен, авратна ки омаден метавонед патент бигиред. дар ҳолате наметавонед патент гирифта ки агар патенти шуморо аннулировать карда бошанд ягон вақтҳои пеш аз ҳамин граница биромадантон, то 1 сол иҷозат нест дигар. тамошобинони азиз ва гиромиқадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. зиндаву сарбаланд бошед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.